оила макони меҳрубонӣ. дуруд бинандаи азиз, мо силсилаи видео подкастҳоро дар доираи лоиҳаи оила макони меҳрубонӣ идома медиҳем ва умедвор ҳастам ки ин нашри барномаи мо низ ҷолиб ва диданӣ хоҳад буд. воқеан ҳазору як роҳи хушбахтӣ дар оила мавҷуд аст, ҳазору як усули хушбахт сохтани хонавода мавҷуд аст ва мисли ҳамин боз ҳазорҳо роҳу воситаву баҳона ва сабабҳо барои комилан бадбахт шудан, комилан зиндагии бад доштан ё нохуб доштан мавҷуд аст ва ҳазору як баҳонаи дигар барои хушунатҳо ва зӯровариҳо дар оила. мақсади ин силсилаи видеоподкастҳо ҳамин аст ки мо барои онҳое ки воқеан дар оғози шоҳрои зиндагӣ ҳастанд роҳҳои хушбахт будан, роҳҳои зиндагии беҳтар ва роҳҳои дур будан аз хушунатро пешниҳод кунем ва онҳое ки ба ин маҳфил даъват мешаванд ҳам донишманди соҳаи худ ҳастанд ва ҳам таҷрибаи хуби рӯзгор ва оиладориро доранд ва умедворам суҳбати онҳо бисёр ҷолиб хоҳад буд ва ба манфиат. имрӯз меҳмони мо устод азалшоҳ шарифзода ҳастанд, сархатиби шаҳри ҳисор ва мавзӯе ки мо имрӯз пайгирӣ мекунем бештар ба самти фаъолияти онҳо иртибот дорад ва умедвор ҳастам ки посухҳо барои шумо воқеан ҷолиб хоҳанд буд ва ба манфиат. аввалтар аз ҳама мехостам ки дар мавриди умуман ҳуқуқҳои зану мард дар ислом суҳбат кунем. оё воқеан ҳам ҳуқуқҳои зану мард дар ислом баробар ҳастанд ва аз дидгоҳи шариат зану мард барои хушбахт сохтани оила, барои сохтани як зиндагии хуб пеши ҳамдигар чӣ уҳдадориҳо доранд? ба номи худованди бахшандаи меҳрубон бисёр миннатдор ҳастем ки дар ин барнома моро таклиф кардед. албатта дини мубини ислом дине аст ки тамоми самтҳои зиндагии фаъолияти инсониятро дар бар мегирад. дар масъалаи баробарии ҳуқуқи мард-зан ва уҳдадориҳое ки болои якдигар доранд ба таври васеъ дар шариати ислом баён шудааст. оятҳои зиёди қуръон ба мову шумо тавсия медиҳанд, ишора мекунанд аз қабили оятҳое ки дар қуръон ҳастанд ки мегӯянд: эй мардум, худованд мегӯяд: эй мардум, ман шуморо аз як марду зан офаридам ва шуморо ба қабилаву халқҳои гуногун тақсим кардам то якдигарро бишносед. яъне инҷо омадагӣ аст ки аз марду зан офарида шудагӣ ҳастанд, танҳо як ҷуфт дар назар гирифта нашудагӣ аст. ва оятҳои зиёди қуръон аз қабили дар сураи аҳзоб, сураи нисо, сураи наҳл, ҳуҷурот, тавба ва дигар сураҳои қуръон ишораҳо вақте ки мешавад ба марду зан хитоб мешавад. алоҳида эй мардҳо, эй занҳо нест. мардҳо ва занҳоро чӣ кор мекунанд? якҷоя хитоб мекунанд дар бораи масъулиятҳое ки болои сари якдигар доранд ва якдигарро ба корҳое ки нисбати якдигар аст супориш медиҳанд. яъне аз назари дини мубини ислом муштаракан инсоният аввалан ки ҳамчун як офаридаи беназир аст. худованд мегӯяд ки ман инсонро, фарзандони одамро ҳам дар хушкӣ, ҳам дар тар, яъне ки дар чӣ дар биёбон, чӣ дар рӯи об, дар ҳама ҷо эҳтирому иззат додагӣ ҳастем. ва лақад каррамна бани адама фил барри вал баҳр, садақаллоҳ. ва мегӯяд ки мо инсонро дар беҳтарини сурат офаридагӣ ҳастем. чӣ аз ҷиҳати офариниш, чӣ аз ҷиҳати эътибор инсон бузургтарин, беҳтарин махлуқи худованд дар рӯи замин аст, офаридаи худованд аст. аз ҳамин ҷиҳат ба марду зан тақсим шудани онҳо ба нисбати якдигар уҳдадориҳое доранд ки онҳо бояд ки дар зиндагии муштарак бояд ки онро риоя кунанд ва якҷоя онро паси сар намоянд. хуб, ман дар оилаҳои мо, дар ҷомеаи мо эҳсос мекунед ки масалан як андоза ба мардҳо бартарӣ медиҳанд? албатта ва ҳам уҳдадориҳои мардҳо бештар аст, зеро ки масалан аксаран кӯшиш мекунанд ки ҳам дар таъмини оила ки ин кори мард дониста мешавад, ин корро бояд мард анҷом бидиҳад. ин аз ҷиҳати урф аст, урфу одате ки мардум доранд. аз нигоҳи шариат ба мардҳо алоҳида масъулиятҳо аст, ба нисбати занҳо алоҳида масъулиятҳо аст. албатта баъзе масъулиятҳои вазбину сангине ки дар ҷисман ба мардҳо гузошта шудагӣ аст, масъулиятҳои нозуке ки аст бисёр ки мувофиқ ба табиати мисол ҷинси латиф занҳо вобаста шудагӣ аст. яъне ҳар як дар ҷои худ масъулиятҳои худро доранд ва ин аз он шаҳодат намедиҳад ки ҳатман бартарӣ дошта бошанд. бартарият нест. инҷо фақат чӣ аст? инҷо иҷро кардан ва аз уҳдаи масъулиятҳо баромаданро дар назар гирифта мешавад ки ҳар як нафар дар ҷои худ то чӣ андоза метавонад ки аз уҳдаи масъулиятҳое ки шариат дар зиммаи ӯ гузоштагӣ аст аз уҳдаи ӯ барояд.
و این اندیشه از جهت عرفی است، عادتی است که زیادتر به مردم تکیه میکنند، به مردم مثلا نسبتا میدهند. یا از ممکنه که در آن زمان سالهای بوده است که انا جهت وضعبینی، مشکلی، ناامنی و دیگر که برتریت که داشتند به همین عرف شده رفتگی است. خب وابسته به تحصیل دختران چی میگید؟ این یکی از پهلوهای بسیار مهم همین لایحه است، تحصیل دختران. و من از نگاه دینی مبین اسلام خب من در سمت بلوروی سطح دانش و معرفت دختران چی احکام دینی، چی حدیث، نمیدونم چی پیشنهاد هستند؟ مسئله آموزش زنها در شریعت اسلام یکی از مسائل های مهم به شمار می رود و هیچ وقت این رو باید نادیده نگرفت، زیرا که از روزی که فرزند به دنیا می آید معلم و مربی اساسی او این مادر است. برای که مادر مربی و معلمه اساسی باشد او باید که علم داشته باشد، فرهنگ داشته باشد، تفکر داشته باشد، اندیشه داشته باشد، زیرا که در دامان او به پایان میرسد. هر چه که مادر در گوش او گفت همون قطعی انکشاف می‌یابد، به پایان میرسد. و اولین آیتی که از جانب خداوند و پیغمبر ما نازل شده است، همه می‌دانند که این چی است؟ کلمه مبارک خوان است. اقرا، بخوان. یعنی که یکمین چیزی که پیغمبر از خداوند شنید با واسطه جبرائیل امین او چی بود؟ ندای خواندن بود. یعنی که دعوت به سوی خواندن است. انسان‌ها با واسطه خواندن چیکار میکنند؟ علم رو از خود میکنند. در حدیث‌های پیغمبر صلی الله علیه و آله نیز در این بابت زیادها اومده است که میگن هر یک شما مسئولی در خانواده خود، در اهل خود، در رعیت خود و از آن در روز قیامت پرسیده میشوید. یعنی که از هر یک جهت پرسیده میشود. در حدیثایی که وابسته به علم اومده است، حدیث بسیار مشهور است که هر یک نفر میدوند طلب کردن علم برای مردان و زنان فرض است. یعنی همین چیز مطلق اومده است که امام ابن ماجه روایت کرده است و حتی امام بیهقی هم به شکل دیگر علمی ضروری میگد به مرد و زن برابر چی است ضرورت دارد. اونایی که مثلا مانعی مثلا تحصیل دختران میشوند فکر میکنم که یک خطای جدی رو صادر میکنند یا شاید اونها دلیل های دیگری دارند که شما اون رو رد میکنید؟ نفرایی که مانع علم گرفتن این دختران میشن اصلا دلیل وجود ندارد برای اون. اگر یکی دلیلی وجود دارد که باید دختران نخوانند دلیل وجود ندارد. میبینیم ما در جامعه بعضی مثلا دولت همسایه عین حال میبینیم که همین کارا مثلا دست دیگه هستن حجت ندارن، فقط میگن وابسته به شرایط، وابسته مثلا مسائل های جمعیتی و سیاسی بگیم چیکار میگن پیش رو میارن. لیکن دلیل شرعی که منع شدگی باشد که مثلا زنها از خواندن از تعلیم و تربیت باید که منعشن یا حقوق نداشته باشند این چیز وجود ندارد. به هر شکلی در هر اندازه نباشد، در چه شرایطی نباشد، موافق همون شرایط باید که حتما زنها باید یا دخترها باید چیکار کنند؟ تعلیم بگیرند. چند مرد فکر میکنم که پرسیده میشوند از اون که چرا با دختر یا همسر یا مثلا یک مادرشون این چیزا تلقین نکردن دانش آموزی را، نه؟ این درست است؟ البته در همین کتاب 4 کتاب شریف همین بسیار تاکید میکرد که در روز قیامت از مثال یک دختر 4 کس پرسیده میشود. مثال پدر، مادر، شوهر و تقا گفته. مثال به خاطر چی؟ به خاطر اینو باید حتما در آموزش فرزندان تاکید کنند. حضرت علی کرم الله وجهه یک سخنش هست میگه که شما میگه 3 پدر دارید، میگه مراجعه میکنه. یکی پدری که شما چیکار کرده است سبب به دنیا آمدن شده است، یکی پدری که شما علم آموختگی است یعنی معلم، یکی پدری که شما زن دادگی است یعنی کی است اون پدری همسر خسر میگن در بعض اصطلاحات مردی و شما. یعنی اینو هر یک در زندگی یکدیگر مسئولیت دارند و باید مسئولیت خودشون چیکار کنن؟ به پارگی انجام رسونن. خب دین مبین اسلام در این رعایت بعضی حقوق‌های دیگری مثلا زنها برای مثال در انتخاب همسر، انتخاب کسب یا انتخاب‌های دیگر چی پیشنهاد میکند؟ چی میگوید؟ اصلا همین مسئله بسیار مسئله نازک و جدی است. مسئله است که باید روی مسئله بسیار با تمکین و با احتیاط باید بود. زیرا که انتخاب همسر انتخاب رفیق حیاتی است. اگر ما از جهت اجبارا مجبورا شوهر دادن دخترها گپ زنیم اگر شریعت اسلام این رو اجازه نمیدهد. زیرا که در حدیثایی که امام بخاری و مسلم روایت کرده هستند میگه که یک نفر آمد نزد حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله گفت که پدرم مرا با فلان خویشش با فلان سبباش بیان میکنه که همین سبب قطعی میخواهد که شوهر تیاد. پیغمبر صلی الله علیه و آله چیکار کرد؟ من کرد همین نکاحشون. یا حدیث دیگری که از این مادر و بیویش گپ میزند میگه که یک نفر اومد اعتراض از همون نامزد کرد
пайғамбари худо омад намонд ки ҳамин чӣ шавад, номзадӣ ҳамон шавад, ба хотире ки розӣ набуданд. Падар, модар ҳеҷ вақт дар андешаи нисбати хушбахтии фарзанд дар бадӣ нестанд. онҳо бояд фикри онҳо, мулоҳизаи онҳо, таҷрибаи онҳоро гирифтан чи аст, шарт ва зарур аст. ва дар масъалаи издивоҷ як нуқтаи муҳиме ки шариат баён мекунад, мо бояд ҳаминро ба назар гирифта шавад. Ин масъала масъалаи куф аст. Куфуват мегӯянд, яъне ки баробарӣ. ин баробарӣ чӣ гуфтани гап аст? баробарӣ ҳам бием ки иҷтимоӣ аст. баробарӣ бием ки ҳатто андешагӣ аст, ки агар ки тамоман андешаҳо мутафовит бошад, онҳо дар як хона намеғанҷанд. мисол баробариҳо дар ҳар ҷиҳат, аз ҷиҳати моддӣ, иқтисодӣ, ҳама, яъне ки бинанд дар мақолҳои пештари мардуми мо шумо буд ки ҳамин мисол ба мо рост меояд. яъне ки ҳама ҷиҳатҳое мебинанд, паҳлӯое ки мисол дар ҳамин шароити хонаи мо, дар шароити маҳалли мо, дар шароити зиндагӣ мекунем, хоҳ деҳа бошад, кӯҳистон бошад, оё ҳамин мувофиқат мекунад ё намекунад. ин чизо ба инобат гирифта мешавад. ҳамчунин масъалаҳое ки марбут ба никоҳ аст, бояд ин ба тамкин, ба андеша ва ба тафаккури зиёд бошад. хуб, дар мавриди иҷрои корҳои ҷамъиятӣ мо медонем ки занони мо дар корҳои ҷамъиятӣ ва сиёсӣ хеле фаъол ҳастанд ва онҳо ҳам як самти ё самтҳои бисёр муҳими пешбари ҷомеаро идора мекунанд, кори бузургеро дар баробари мардҳо иҷро мекунанд. аммо мушоҳида мешавад ки аксаран махсусан насли ҷавон, хуб аз он ки масалан ҳамсарашон дар кадом як корҳои ҷамъиятӣ ҳаст, қадар розӣ нестанд, хуш надоранд. вобаста ба ин шумо чӣ назар доред? албатта масъалаи иштироки занон дар корҳои ҷамъиятӣ ё дар масъалаи касбу кор, ин масъала як гӯшаи зиндагии инсоният аст. инсоният бе амал, бе кор, бе зиндагӣ фаъолият карда наметавонад. дар масъалаҳои илмомӯзӣ, дар масъалаҳои корҳое ки фақат ба ҷинси зан хушунат надошта бошад, бием ки истисмор нашавад, шариат онро манъ кардагӣ нест. хуб, саволи дигар ин вобаста ба амалисозии ҳуқуқҳои иқтисодӣ ва молиявии духтарон аст. масалан маҳру, таъмини ғизову, намедонам макони зисту, гирифтани меросу ё фаъолияти соҳибкориву ҳамин масъалаҳо аз рӯи шариат чӣ хел танзим мешаванд? албатта аввалин уҳдадорие ки барои мард баъди издивоҷ дар уҳдаи ӯ меғалтад, аввалин ин масъала масъалаи маҳр аст. шариат ду чиза дар ду нафар додагӣ аст. масъалаи ҳаққи талоқро дар мард додагӣ аст ва ҳаққи маҳрро дар зан додагӣ аст. ин зан бояд худаш муайян кунад? масъалаи маҳр масъалае аст ки аслан дар қуръони карим омадагӣ аст ки мисол масъалае ки маҳр умумӣ омадагӣ аст, миқдорш муайян нест. фақат дар мазҳаби ҳанафӣ мисол як миқдори муайян меяд ки ва ақаллуҳу ашара дароҳим, мисол дар китоби мухтасар меяд ки камтаринаш аз ҳамин 10 дирҳам сар мешавад. 10 дирҳамаш ба пули имрӯзаи мо агар пули чӣ бигем ай 2-3 ҳазор сомон ин сар мешавад. я ба маҳр вобаста ба ҳамон урфи мардуми ҳамунҷо аст. маҳр моли хоси ҳамон духтар аст, моли падараш нест, бародараш, ҳеҷ кас ҳаққи аз ӯ истифода бурдан надорад. як миқдори муайяне ки дар вақти никоҳ бастан шартнома мешавад ва гуфта мешавад ки ба ивази ҳамин қадар маҳр чӣ кор мешавад, мисол ҳамин никоҳ баста мешавад. ва ҳамин маҳр чӣ қадаре набошад, фарз кунем ки агар 10 ҳазор сомон аст, 15 ҳазор сомон аст ё зиёду каме ки аст, ҳамин моли хоси духтар ҳисоб мешавад. тахмин мекунам ки ҳамон миқдоре ки зан қаноатманд бошад, қаноатманд бошад. ва дигар чизе ҳаст ки дар масъалаи маҳр ҳамин аст ки вақте ки шавҳар андешаи талоқ мекунад, дар баробараш андешаи маҳр мекунад. вақте ки шавҳар талоқа пеш мекунад, зан маҳра пеш мекунад. маҳра мисол ҳолатҳое аст ки мисол маҳре аст ки пеш аз никоҳ дода мешавад. боз агар китоби мо таърихи ҳамин ҳатто ки таърихи синфҳои мактабия хонем, ҳамҷа намунаи маҳроя чиш овардаги ҳастанд ки як осиёбу як фалону ҳамин чизо дар маҳр аст. яъне дар тӯли зиндагӣ аст ҳамин чиз. дар тӯли зиндагӣ мисол як фарз кардем ки як нафар духтара фарз кардем ки маҳраш 50 ҳазор сомон бошад. мисол ҳамин 10 ҳазорша дода бошанд, 40 ҳазори ҳамин дар тӯли ҳаёт додан мегиранд. агар мавудое ки андеша талоқ шид, ҳамун 40 ҳазор дар гардани ӯ чи аст, қарз аст. аввал меорад 40 ҳазорро метиҳад, баъд андеша мекунад. яъне ки дар баробари гуфтем ки дар зиммаи мард вақти талоқ аст, дар зиммаи зан чи аст, маҳр аст ки пеш мегирад. вақте ки мард ҷудо мешавад аз зан, яъне ӯ уҳдадор ҳаст ки як миқдори миёни маблағ ба ҳамсараш ки аллакай аз ӯ ҷудо шуд бидиҳад? ҳамин чизҳо дар доираи ҳамин дохили маҳр ҳал фасл мешаванд. агар ки
мехоҳад ки ҷудо шаванд, агар сабабу иллатҳое ки пайдо шавад, ҳатман бояд чикор кунад, маҳр ёфта оварад месупорад ҳамон маблағи муайяне ки ҳаст, ё чиз ҳаст, ё чиз набошад, ашёе ки бошад, баъд чикор мекунад, аз паси андешаи бем ки ҷудо шудан мешавад. дар мавриди ҳуқуқҳои мерос дар саволи мо ҳам буд вобаста ба мерос, эҳсос мешавад ки нисбат ба писарон меросе ки ба духтарон ҷудо мешавад ё таъин мешавад, ин камтар аст ё не, ё чӣ тавр аст? Аслан ҳамин аз нигоҳи вақте ки математикӣ нигаҳ мекунанд, дар назар метобад ки ҳамин чиз кам аст дар ҳақиқат. Лекин уҳдадориҳои зиёди дигаре аст ки ин уҳдадориҳо дар зиммаи мард аст. қабили нафақа, мисол дар зиндагӣ нафақа чӣ мешавад? Нафақаи хӯрока, он чизе ки мисол дар ҳамон урфи ҳамон мардум хӯрда мешавад. асл чизе ки вобаста ба зиндагӣ ҳамон аст. хоб бояд ки таъмин кунад. нафақаи пӯшока дар мувофиқ ба фаслҳои сол, либоси зимистона, тобистона, вақте ки мисол аст, ҳамина бояд миқдори ҳамон тавоное ки дорад бояд ҳатман таъмин кардаш, ин дар уҳдаи мард аст. Ва нафақаи манзил, ҷои истиқомат. вақте ки ҳамин нафақаҳо дар уҳдае ки мард ҳаст, аз ҳамин ҷиҳат дар ҳаққи мерос чӣ мешавад? Аз ҳамин чиз аз ҷиҳаташ чӣ мешавад? Бештар ҳисоб карда мешавад. фаҳмондани ҳамин ҳолатҳо, масалан шумо дар никоҳҳо зиёд иштирок мекунед ва ходимони дин, масалан хатибҳо, нафароне ки дар маҳаллаҳо обрӯи зиёд доранд, мардум ба онҳо бовар мекунанд, муроҷиат мекунанд, савол медиҳанд. Пеш аз маросими никоҳҳо ҳамин чизҳоро шумо ба навхонадорон мефаҳмонед ва чӣ хел қабул мекунанд? албатта масъалаи никоҳи бием ки як мазҳабӣ ва дар он ҷо ҳозир ки вақте ки мешаванд, имрӯз мувофиқи тавсияҳое ки дар самти фаъолияти мо ҳаст, ҳатман шахс никоҳкунанда ки шахси масъул аст, дар бегоҳи никоҳ, рӯзи никоҳ масъулиятҳои якдигарро, яъне ки чӣ духтар писар ё чӣ писарро ҳардуяшонро шаву аруса ба якдигар мефаҳмонанд, якдигарро тавсия медиҳанд ки чӣ ҳақҳо дорад, чӣ ҳуқуқҳо дорад. Нисбати ҳамонҳо ҳатман фаҳмондагӣ як гӯшаи пештар ҳамон мерафтан хутбае мехонданд, меомаданд ҳозир як гӯшаи асосӣ баёни масъалаҳое ки марбут ба никоҳу зиндагӣ аст, ин аст. яъне ки фикр мекунам ки чизи бисёр муҳим аст ба хотири он ки худи мард нафаре ки оиладор мешавад, яъне бояд дар баробари он ки зиндагӣ нав оғоз мекунад, бояд донад ки уҳдадориҳои зиёд дорад ва ҳуқуқҳои зиёд пеши зан ҳамчунин. Хуб, воқеан ҳам як мисраое аст ки ислом ба зоти худ надорад айбе, ҳар айб ки аст дар мусулмони имрӯз. баъзан мо ҳамин хушунату зӯровариро дар оила як андоза ба дин вобаста мекунем ва мегӯем ки вазифаи зан ҳамин тавр аст ва аз нигоҳи ислом зан бояд фалон кора анҷом бидиҳад ва баъзеҳо ҳамин амалҳои худро ине ки зери дин ёки ба дин вобаста медонанд. ва умуман саволи дигари мо ин аст ки дар дини ислом масалан вобаста ба хушунат ки масалан хушноманд метавонад анҷом бидиҳад, шавҳар метавонад анҷом диҳад, намедонам қайсигул метавонад анҷом бидиҳад нисбат ба янгаш ё нисбат ба кӯдакон анҷом дода мешавад. Хуб, нигоҳи дини ислом вобаста ба ҳамин масъала чи аст? оё дар мавриди ҳифзи ҳуқуқҳои махсусан кӯдакон, занҳо кадом як пешниҳоду дастурҳое ҳастанд? албатта дар масъалаи агар имрӯз гуфтем ки сӯистифода аз номи дин карда мешавад барои чӣ як оила мебинем дар самтҳои мисол дар ҷамъиятӣ ва барои расидан ба ҳадафҳои худ чӣ басо инсонҳое мебинем ки истифода чӣ кор мекунанд, аз дин мекунанд ё ки худову расулро ба худшон чӣ мекунанд, як сипар мекунанд барои ҳадафҳое ки мехоҳанд ки расанд. аз ҷумла дар масъалаи оиладорӣ ин аз ҳамон надонистани фарҳанги динӣ аст. вақте ки ҳамон мисол хана зан ё ки арӯс намедонад ҳаққу ҳуқуқи худро аз назари ислом, ҳар чизе ки ҳамон мард мегӯяд гумон мекунад ки шариат ҳамин бошад, дин ҳамин бошад. албатта як миқдори муайян агар фаҳмондагӣ карда шавад аз назари шариат чӣ ҳақ доранд, чӣ ҳуқуқҳо доранд, бенҳоят ҳаққу ҳуқуқи баланд дорад занҳо. аксари онҳо ҳамин чиза чӣ кор мекунанд, ба инобат намегиранд ва мебинанд ҷое меғалтанд ки мисол урф аст, одат аст, ҳамона мегӯянд чӣ кор мекунанд, хештавордорӣ мебинанд, хаомдорӣ мегӯянд, дигар гуфта рафтаам мегиранд ба ҳамин чӣ кор мекунанд, сар мефурованд. ин чизо бояд ки аз ҷиҳати бием фарҳангӣ донистани бием фарҳанги динӣ бояд ки чӣ ҷавонзанҳо бояд ки баланд бошад ки ҳамият дарс кунанд. ва дигар масъалаи хушунат вақте мебинем дар ҷойҳои зиёдтар сар мезанад, дар ҳамҷо сатҳи пасти чӣ аст, андешаву тафаккур аст, илм аст. андеша тафаккур бисёр дар сатҳи паст аст. як донишҳои умумӣ мегӯем ки ибтидоӣ на дунявӣ доранд, на динӣ доранд.
ва ба ҳамин сабаб дар хушунат мераванд. зан ҳамчун ҳатто ки инсон нигаҳ намекунанд, ҳатто ки нисбатш мисол чӣ кор мекунад, амалҳои раво мебинанд ки дар доираи инсоният вуҷуд надорад. барои ҳамин ин чизҳо агар аз самти фаъолият бигем имрӯзо хело корҳои фаҳмондадиҳӣ, семинарҳо, машваратҳо, мизои мудаввар бо ҳамроҳӣ агар ки самти фаъолият иттиҳодиёи динӣ бошад, бо мисол бахши занҳо, бахши ҷавонон, фаҳмондадиҳӣ дар маҳалҳо, аз тариқи масҷидҳо, аз мавъизаҳое ки дар рӯзои ҷумъа меояд, мисол дар бобати оила, бузургдоштани оила, покдоштани оила ва эҳтиром кардан, оятҳои қуръоние ки дар ин бобат аст ва ашируҳунна билмаъруф, худованд таборак ва таоло мегӯяд ки ба занҳо ба беҳтарин сифат чӣ кор кунед, муомила бархурд кунед. ҳатто пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд ки беҳтарин шумо касо аст ки бо занҳояшон рафтор ва муомилаи нек мекунад. инсони дини одамсоз аст. агар ҳар амале ки дар ҳамин ақлу тасаввуру тафаккури инсоният зишту хашин бошад, ислом қабул надорад, чӣ дар масъала оиладорӣ ва чӣ берун аз он. хуб охирам мо баъзе андеша ва ақидаҳои бисёр шахшуда дорем, мисли он ки масалан вақте духтар 18 сол меша ҳатман бояд ба шавҳар бидиҳем, ҳарчи тезтар бояд духтара ба шавҳар бидиҳем ва баъзан бо таъна мекунем агар син соли духтар камака калонтар бошад ва масалан дар мавриди соҳиб маълумот будан мегӯем ки духтар бояд ки ҳатман дар хона бишинад, таваллуд кунад, фарзанд тарбия кунад. хуб хулоса то чӣ андоза ҳамин андешаҳои шахшуда боиси масалан бадбахтӣ ва нокомил шудани оилаҳо мешаванд ва чӣ хел бо ин бояд мубориза бурд бо ин андешаҳо? ин масъалаҳо албатта пештар чӣ хеле ки баён кардем, масъалаи тасаввурот ва тафаккуроти ҷамъиятӣ ва ҳам динӣ аст, лекин дар вақтҳои охир мо мушоҳида мекунем ҳатто дар деҳотҷойҳо мегӯянд, калонҳо мегуфтанд ки солҳои пеш нафарое ки агар маълумоти олӣ мегирифтанд камтар талабот доштанд. айни ҳол ман худам шоҳид будам ки дар як дорухона вақте ки мехостам калон дору гирам, як нафар модар аз ҳамон духтуре ки дар ҳамонҷа буд пурсид ки ман килин мекавам, мехоҳам ки маълумот дошта бошад, ҳатман бо маълумоти тиббӣ, мана агар ягон суроғаҳо бошад ман рафта бинам гуфтам. яъне имрӯз ҳатто кӯча ба кӯча мекаванд нафарое ки маълумот дошта бошанд, касб дошта бошанд, ҳунар дошта бошанд. ҳатто ман аз чизҳои таърихӣ аз ҳамон ҷое ки зиндагӣ мекунам ёд дорам ки касое ки дар ҳамон замонҳои пештарам, замонаи бием ки қабл аз инқилобиам, агар мумадоя будиян агар ва ё ба истои мардум болоболои даст буданд, касое ки ҳунарманд надоштанд, ҳеч надоштанд, ҳамон дар маъракаҳо коса шуштану ҳамон коро бием ки бием ба ҳамин коро машғул буданд. касое ки як ҳунар доштанд ва ё бием ки дар хонаҳошон намеёфтанд, аз ин хона ба ин хона, мисол ба эҳтиром, ба иззат, ба ҳурмат, яъне илм ҳунар новобаста ба замон, новобаста ба вақт ӯ чи аст, ӯ харидори худша дорад. бале, хуб, новобаста ба он ки ҷомеа пеш меравад, андешаи мардум дигар мешаванд, вале баъзе андешаҳои қолабӣ ҳанӯз боқӣ мемонанд, мисли он ки вақте ки шахс ду маротиба соҳиби духтар мешавад, зиқ мешавад. баъзеҳо ҳатто ҳолатҳои ҷудошавӣ ҳам ҳастанд ки масалан зиёд духтар таваллуд мекунад. аз нуқтаи назари ислом доштани духтар чӣ бартарӣ дорад ва то чӣ андоза масалан мардҳое ки бо ин ҷурм ки боиси хушунату зӯроварӣ дар хона мешавад, боиси ҷангу ҷанҷолҳо мешавад, то чӣ андоза бо ин назарашон онҳо хато мекунанд? албатта ин масъалаи комилан аз назари ислом хато аст, зеро ки башоратҳо, хушхабарҳое ки пайғамбар ба нисбати тарбияи духтар додагӣ аст, дар писар кам додагӣ аст. мегӯяд каси ду духтарро агар тарбия кунад, хоб ба воя расонад, мегӯяд хонадор кунад, мегӯяд монанд яъне ду ангушт, мегӯяд ҳамроҳи ман дар биҳишт аст. ва ҳамчунин дар ҳамин бобат таъкидҳои зиёдам баён мекунад. худашон фақат духтар тарбия карда калон кардагӣ ҳастанд, мисол писарчаҳошон дар хурд аз дунё мегузаштанд. ва ҳатто ки дар аз мувофиқи гуфтаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам, хонае ки духтар бошад, баракат дар онҷа зиёд мешавад. яъне ин духтар чи аст? Баракат аст, файз аст, муҳаббат аст, меҳрабонӣ аст, ҳама чиз дар ҳамин чи аст, ҳамин аст. фақат баъзе аз ҳолати ҷаҳолат аст, аз ҳолати баъзе ҳамин чизҳое бием ки урфӣ аст ки дар ҳамин бобат бием ки камтар зиёдаравӣ мекунанд. ин беҳтарин неъмат аст, ин чи аст? нӯшаи зиндагӣ аст. хуб, онҳо ин корро анҷом медиҳанд ки ба назар як нафарони масалан ба тақво метобанд ба назар, вале ба ҳар сурат ҳамин гуна андешаҳои ҳам ҳастанд ва фикр мекунем ки ҷавононе ки моро мешунаванд, фикр мекунем суханони шуморо ба гӯш мегиранд ва баръакс аз таваллуди духтар дар оилашон хурсанд мешаванд ки як баракату як имкони вуруд ба имкони масалан як
аз дигарҳо фарқ доштану масалан чӣ ҳаст. Хуб, масъалаи дигаре ки мо инҷо мехоҳем суҳбат кунем, ин баъзе анъанаҳое ҳастанд ки масалан аз дин сарчашма мегиранд ва ҳамчунин мо анъанаҳои миллие дорем ки ҳамчун маданияти ориёӣ боқӣ мондад. Ва саволи мо ин аст ки кадом анъанаҳоро масалан насли калонсол, бобо, бибиҳо бояд ки барои насли имрӯз талқин кунанд, нигоҳ доранд, масалан пешниҳод кунанд ва ҳамчунин анъана то кадом андоза барои зиндагии хуб ва шоистаи оилаҳо метавонад мусоидат кунад. албатта инсоният беанъана зиндагӣ карда наметавонад. фаразан агар мо ҳамчун мусулмон баъзе ҷашну маросимҳои худро дорем ва ҳамчун боз шахси ориёитабор ёки тоҷик бо урфу одат анъанаҳои худро дорем. масалан берунӣ дар осорулбоқия баён мекунад ки дар фасли баҳорон мардуми аҷам ва модарои покдоман тӯҳфа мекарданд ягон чиз. ин чиз мисол анъанае аст ки мисол аз ҳамон берунӣ мисол дар осорулбоқия ишораҳои онро кардагӣ аст. яъне ки дар фасли баҳор хеле ки мо модарои чӣ кор мекунем, як меем эҳтиром мекунем, ҳурмат мекунем, иззатшонро ба ҷо меорем. ё вобаста ба сину сол, вобаста ба фасли сол баъзе ҷашнҳое дорем ки ин ҷашнҳо хоси ба ин табиат, ин ба ягон дин оин дахл надорад. агар мо ҳамчун мусулмон ду ид дорем, иди рамазон ва иди қурбон ва ҳамчун мардуми ориёитабор идҳои чӣ дорем, мисол ҷашнҳое дорем ки вай наврӯз мегӯем, меҳргон мегӯем, сада мегӯем. ин вобаста ба сол, вобаста ба фасли сол, вобаста ба анъанаҳое ки мардуми мо шумо чӣ доранд. мо мебинем ки вобаста ба ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон идҳои бо худмон дорем. рӯзи мисол конститутсия дорем, рӯзи парчам дорем, рӯзи президент дорем, рӯзи мегӯем истиқлолият дорем, аз ҳама бузургтарин рӯзҳо. ҳар як чиз бем арзишҳои худ дорад. арзишҳои динӣ аст, арзишҳои бигем ки миллӣ аст ва арзишҳои бигем чӣ дорем, бигем ки ҷамъиятии давлатдории худро дорем ки ҳама ин дар ҷои худ бояд чӣ кор карда шавад, риоя карда шавад, эҳтиром нисбати он гузошта шавад. хуб, назари он ки масалан баъзе андешаҳои кӯҳна ки бояд аз миён бираванд, шумо фикратон чӣ аст? албатта ӯ чизе ки агар дар ҷомеа рақобат карда натавонад, ӯ худ аз байн меравад. лекин мо тарафдори он ҳастем ки ҳамон андешаҳои хурофотӣ аз байн раванд. он чизе ки ба хурофот инсонро мекашад, ҷанбаҳои хурофотӣ, решаҳои хурофотӣ доранд, ин бояд зидди ин мубориза буд ва онро аз байн бурд ҳатман. то ин ки ҳамин чиз бояд ки дар ҷомеаи мо шумо камтаъсир бошад. зеро ки тамоми бадбахтиҳое ки инсоният ба он дучор мешавад ва ба хотири он азоб мекашанд, ин андешаҳои хурофотӣ аст. яъне ҳамун андешаҳое ки сохтаву бофтаи як бем насли ё бем андешаи нафари пуч аст ки дар ҷомеа талқин мекунад. яъне ки як заминаҳои диниву масалан илмӣ надорад ва ба ҷомеа зарар дорад. ва онҳоро чӣ хел бояд ҷудо кард? Чӣ хел бояд фаҳмид ки ҳамин ба ин чизо аслан ҳатман ба воситаи нафароне ки ҷамъиятро мешиносанд. агар аз самти динӣ бошад хурофот, ҳатман нафароне ки донандаи улуми шариат ҳастанд, ино гуфтанашон дар кунад ки ҳамин чиз аз шариат нест, аз дин нест, дар урфи мо нест. мисол он чизе ки дар масъалаи ҷамъиятӣ аст, онҳое ки фарҳангшинос ҳастанд, ҷомеашиносанд, онҳо баён кунанд ки ин чизо ҷанбаҳои миллӣ надорад, ин чизо хурофоте аст ки аз берун омадагӣ аст ва зарар дорад. умуман ба андешаҳо зарар. хуб, дар мавъизаҳое ки рӯзҳои ҷумъа масалан ё дар масҷидҳо умуман шумо анҷом медиҳед, вобаста ба эҳтироми волидон, вобаста ба эҳтироми зан мавъизаҳо ҳастанд, шумо суханрӯӣ мекунед, зеро ки вақтҳои охир эҳсос мешавад, ҳатто наворҳо ҳам вобаста ба хушунат нисбат ба келинҳо дар интернет паҳн шуд. шумо вобаста ба ҳамин мавзӯъҳое ки бисёр муҳим ҳастанд, пеши намозгузорон ки ҳамагӣ мардҳо ҳастанд ва ҳамагӣ қариб ки оила доранд, ин гуна андешаҳоро баён мекунед? албатта яке аз самтҳои асосии мавъизаҳои рӯзҳои ҷумъа агар аз чанд самт иборат бошад, яке аз масъалаҳош масъалаи эҳтироми падару модар, эҳтироми оила, эҳтироми фарзанд, ҳуқуқ ва уҳдадорие ки падар ба болои фарзанд дорад ва ҳуқуқҳое ки фарзандон болои падару модар доранд ва ҳамчунин зану шавҳар, ин як ҷузъи мавъизаи ҳар ҷумъагии мо аст ки нобаста ҷумъа ҳар кадом фурсате ки мешавад, фарқи ҳатто дар пеши ҷанозаҳо ки ҳам як 2 дақиқа 3 дақиқа ки бошад, ӯ падар аст ё модар аст, ҳатман аз мақому манзарати онҳо сухан гуфта мешавад. ё ҳар ҷое ки мисол як таклиф мешавад, мисол ҳамун ҷоям ҳатман дар бораи эҳтиром, итоати падару модар ва эҳтироми оила, дӯстдоштани мисол хонавода, дӯстдоштани ватану аз чӣ оғоз мешавад, ҳама инҳо як ҷузъи ҳатман бе мавъизаи имом хатибон ё фаъолияти иттиҳодияи динӣ аст. хуб, оила бешак ки ҳам аз нигоҳи дин ва ҳам аз нигоҳи илми муосир, ҳам аз нигоҳи ҷомеае ки мо зиндагӣ мекунем, як ҷои муқаддасу пок бояд бошад ва ҳамин таром аст. чӣ бояд кард ки оилаҳои мо макони эҳтирому муҳаббату масалан дӯстдорӣ бошаду хуб як ҷои ғамхориву ҷои меҳр варзидан, чӣ бояд кард?
барои ин ташкил кардани ин гуна оилаҳо аз оғоз оила вақти оғоз мешавад, агар бигем ки оила набошад, аз ҳамон фарзандҳо бояд ки оғоз шавад. ҳарчанд ки баъзи донишмандон мегӯянд ки бояд ки аз рӯзи хостгорӣ оғоз шавад, иллатоша меоранд ки ҳамаш мо ақаллан аз ҳамон фарзанда бигем ки ба сухани хуб дашном набошад, таҳқир набошад, сухани тузу те набошад, дар хона муомилаи хуб, яъне ин вобаста аз ҳамон хонадон вақте ки биромад, ӯ чи аст? Мисол мебинем ки нисбати ҷомеам ба чи аст? Ба эҳтиром мешавад, ба муомила мешавад. Яъне ин яке аз бузургтарин ин мактаб ин оила аст. аз ҳамин оила ба ҳар шакл берун мешавад. оилае ки таълим тарбия надоранд, мебинем ки фарзандо барои бин бад мераванд, каж мераванд, сабаби оянда озору азияти падару модар мешаванд. онҳое ки тарбияи хуб мекунанд, мебинем дар айёми пирӣ роҳати фарзандонро мебинанд, зеро ки ҳама ино чӣ доранд? Натиҷа доранд, ҳама ино чӣ доранд? Маҳсул доранд. бояд барои он аз худӣ меҳнат кашид ва ранҷ кашид, то ки фарзандо ба воя расанд, фарзандои комиле ки аз ҳама ҷиҳат рақобатпазир дар ҷомеа ва ҳам нисбати ватану миллат дӯстдор ва ҳам нисбати оила вафодор бошад. Ташаккур мекунам барои шумо. Хуб, бинандаи азиз, мо дар доираи як лоиҳа бо номи Оила Макони Меҳрубонӣ силсилаи видео подкастҳоро пешниҳод мекунем ва имрӯз мо суҳбат доштем атрофи дин, атрофи уҳдадориҳо, атрофи ҳуқуқҳои зану мард бо Азалшон Шарифзода, хуб сархатиби шаҳри Ҳисор ки ман саймона аз ишон миннатдор ҳастам. Умедвор ҳастам ки мо якҷоя кӯшиш мекунем ки бо истифода аз тавсия ва дастурҳое ки инҷо садо доданд, оиларо як макони меҳрубонӣ, эҳтиром ва муҳаббат кунем ва мо ин корро албатта анҷом додан метавонем ва ҳам уҳдадор ҳастем ки оилаҳои худро пок нигоҳ дорем ва макони меҳру муҳаббат ва эҳтиром кунем. То суҳбатҳои дигар, комёбу муваффақ бошед. Оила Макони Меҳрубонӣ.